80% подписчиков ҳамин хели видеоро жиддат доштан наконец мондем. Ассалому алайкум дӯстон. Н хонаи фурӯшӣ аз Душанбе, гарени арзонош. Ма баъри шумо навор кардам. Хушу тамошо кунен. Оиди ҳар як хона маълумоти пиррама метон дӯстон. Шумо гӯш кунед фақат. 19/08/2026 сол хонаҳои Душанбе дар канали Сауда ТВ барои тамошобинони худаш. баъдан дӯстон барои реклама хона, мошин, замин, квартира чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед. ҳатто омада аз пеш хонаҳотона навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем дӯстон. дар видео лайк, дар канал подписатсия, барои реклама муроҷиат. баъдан дӯстон комментария кунед, айки ҷои Душанбе хона дар корай, то чанд сума дар кортоне нависнед. Худохоҳад мо ҳаракат ка навори бадина пешниҳоди шумо мекунем бачаҳо. то охири видеоро тамошо кунед. Дар бораи хонаҳо гап мезанем, рақамҳои соҳибхонаро мегузорем. худтон боқӣ монда маълумотро мегирем дӯстон. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен? ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. яъне ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад дӯстон. ба куҷо меравад? ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад дӯстон. 4 та WhatsApp шона аз думи канали Сауда ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад бачаи азиз. ба дили пир аз думи канали Сауда ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаи азиз. ва нафарое ки ҳамин YouTube канали Сауда ТВ-ра тамошо карда наметавонед. ҳамин Сауда ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳамин Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қати мисол гузошта мешавад. марамадина отдельно мегузорем. гузарен силкаи ҳамин Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай. бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Сауда ТВ дӯстон азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ Душанбе. дӯстони азиз, 5 дар хона, 5 сотиқ замин. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе 250 000 сомонӣ. деҳаи Ҷангалаки шаҳри Душанбе. иборат аз 5 дар хона. светиш доимӣ, обиш соатакӣ. маълумоти бештар ба WhatsApp. фақат дар WhatsApp нависен ёки занг занен. номер бисёр вақт кор намекунад. рақами ахириш 0385. боқӣ монда маълумотро мегирен. 5 хона, 5 сотиқ 250 000 сомонӣ. ҳамин хели хонаҳои арзон айкиҷо дар корай нависен, комментария кунед. бардоро ҳамун видеои пештарара гуфтем ки комментария кунем. бисёр хоҳиш кардан коммент зиёд чид, хонаҳои арзон зиёд чид. вақти менависен, одамои доштагӣ бо менависа, рӯӣ мекунанд, навор мекунем, пешниҳодтон мекунем. просто так видеоро тамошо карда рафтан и мақсад ки чӣ хел бигем ака барои ёфтани хона фоидатон намекунад дӯстон. шумо хоҳиш мекунен, доштагиҳо менависа, медонанд ки талабот аста, иншоалло ки навор мешавад. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага 29 метри квадратӣ 288 000 сомон. ана гӯш кунед. и дар этажи -1 бачаи азиз. якхонага дар этажи Соколнӣ 29 квадрат 288 000 сомонӣ. дар Соколнӣ -1 этаж. шаҳри Душанбе дар Гипрозем дӯстон қарор дорад. Душанбе дар Гипрозем. боқӣ монда маълумотро мегирен. ҳамин оиди ҳамин хона ин қам маълумот буд, мо шумо расондем бачаҳо. навастройка ремонтош карги хай хулоса ки ба талаботи зиндагии ҷавобгӣ ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе дар Гипрозем. як хона 29 квадрат. боқӣ монда маълумотро бигирен дӯстон. вақти хона равон мекунед, ҳаракат карда адресҳои хонаҳоро пирра рӯй кунед. маълумоти пирра оиди ҳар як хона лозимае ки мо бихонем, пешниҳоди мардум бикунем дӯстон. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
анами квартира ҳам дӯстон соз ғалтирагия нигоҳ куненда 60 квадратай 225,000 сум мега. духонагаҳай 60 метри квадрати 225,000 сомонӣ. бо муомилаш қади дӯстон. духонага этажи 20 60 квадрат метр дар Душанбе дар ноҳияи Сино Зарнисор ҳайку ана ҳамуҷа қарор дора. яъне ки коробка ҷидо кардагӣ, мансард, лифт, об, свет дора. доми мастерок, ҳуҷҷатҳош шартнома нотариус мекунем мега. яъне ки 225 та бо муомилаш қатӣ. пашти бесум этажи 20 225,000 сомонӣ. ҳамешам коммент кардем мондем дӯстон. ба ҳамон хотир навори хонаҳои Душанберо эҳтиром кунем, чунки хеле наворо редка мешавад. дар як ҳафта, дар 2 ҳафта мешавад. мақсад ждат кунен, навороро тамошо кунен. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонагаҳай 45 метри квадратиай дар Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ 271,000 сомон. нигоҳ кунен. ҳамин навакида як бародар як хона фурӯхт дар Ленинский район. 62 квадрата этажи 6 буд. яъне ки духонага 310,000 савдо шид. анами 45 квадратай духонагаи дар Душанбе айне ки 271,000 гуфтестай бо муомилаам дора дӯстон. хай дидесем без ремонтай коробкаи любой фирма треза дарги главни мекунад дӯстон. перегородкаҳо кардагӣ 271,000. занг бизанен, маълумотҳои боқимондаро бигирен. ба хотири меҳнатҳо, ба хотири хонаҳои арзон ҳамаи наворда дӯстон, ҳама каса лайк монен, то ки бо наворои бадина хонаҳои арзон монем дӯстон. мебинем дастгирӣ эҳтиром ҳаст, бо хонаҳои арзон мешавад. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстони азиз. бародари азиз, хонаи назди ҳавлигӣ сеҳуҷрага 5 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе. 5 сотиқ замин, сеҳуҷра. ассалому алайкум мардами хонахар. мо хона фурӯшем мегам. 112 микрорайон, рӯпарӯи релакс. аз сари роҳ то хона 2 километр. кӯчаи ҳуснобод. 5 сотиқ 3 хона. хоб 80 тан дарахти мевадиҳанда, хулоса ки якчанд намудошта хулоса дӯстонам азиз. хона техпаспорт дора. алишам мешава. мошин ёки квартира сексия боша алиши мекунем мега. 112 микрорайон дӯстон, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе 395,000 сомонӣ. занг бизанед. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар ошёнаи сеюм, масоҳати 48 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе дар Нефтияни қарор дорад дӯстон. ҳамин ду хона 48 квадрат. хатон дидесен ки ремонтош чӣ хеле ҳолатда қарор дорад дӯстон. яъне ки ба талаботи зиндагӣ 70-80% ҷавобгӯ. мисол метавонен ки бигирен, даромада зиндагӣ кардан гирен дӯстони азиз. ассалому алайкум мардами хонахар. хона иборат аз 2 ҳуҷра, ҳоҷатхона, ванна, як ҷоя, кухни алоҳида, балкон барои нишаст алоҳида. хона бо ремонти хуб ва мебелҳо, кухни ҳаст. яъне ки ами 2 хона баъдан аму балконша хонаи сеюм ҳисоб кунем мешава мега дӯстон. ба ҳамин хотир яъне ки 3 хонага да, яъне ки ма 2 хона мегӯям, 3 хонага бигем. қабул кунед, хуб дӯстон. 400,000 сум занг зарем дӯстон. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. яъне ки боз квартираи фурӯшии навбати мо дар Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар Гипразем, кӯчаи Сомон, як ҳуҷрага дар ошёнаи сеюм, масоҳати 30 метри квадратиро ташкил медиҳад. ассалому алайкум мардами хонахар. мо хонаи фурӯшӣ дорем. шароитҳои зиндагии хона ҳаст баъд аз таъмирай. чӣ хеле ки дидестем дӯстон шумо. дорои ҳама яъне ки поён, яъне ки раҳ, ҳама техникаҳои зарурӣ ҳастай.
ҳар як тараф мисол мераванд. баъдан дар масъалаи шароитҳои хона, телевизор, холодильник, ремонту хушрӯ фасон бад нест. ҳоҷатхона, души якҷоя, як дар хона, 30 квадрат, 372 000 сомон боз муомила карда мешава. метавонед занг бизанед дӯстон. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. ба хотири мардуме ки аз маҳаллаҳо, аз деҳаҳо хона мехарем. шумо эътибор дода метавонед дӯстон. ман ҳаракат мекардам ки ҳам хонаҳои назди ҳавлигӣ монем, ҳам квартираҳоро гузароем, ки чунки ҳаст нафаре ки яъне ки хоҳиши дар деҳа зиндагӣ мекунанд, хоҳиши дар хонаҳои назди ҳавлигӣ зистан дора, ё ки ҳаст нафаре ки мехоҳанд ки дар сексияҳо зиндагӣ кунанд. ба ҳамон хотир мо ҳаракат мекунем ки фикри ҳамара, хоҳишоти ҳамара ба ҷо биёрем, аз рӯи хоҳишҳои шумо навор бикунем. дӯстон азиз, 430 000 сомон, 3 комната, 2 сотиқ замин, ноҳияи Фирдавсӣ, 430. воқеъ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, Каничка, маршрут Си, поёни корвон, об, қувваи барқ дуюмӣ, харидори аниқ боз муомила ҳам дорад. дӯстон 430. дӯстон мегзарем ба нуҳумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. хонара тамошо карда метавонед дӯстон, чӣ хел хушрӯ кардагиянд. ё кунем хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. ду хонага, 2 сотиқ замин, 450 000 сомонӣ боз муомилаш қадӣ. дӯстон хона ҳами ҳолат, ремонт кардагӣ, хушроҳак, фасон, замонавӣ, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ дар шаҳри Душанбе. метавонед маълумоти боқимондаро дӯстон бигирен. ирӯза навори мо дӯстон ба 9 дона хона ҷамъбаст шид. чизе ки буд равон кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат кардем, навор карда пешниҳоди шумо бикунем. дӯстон вазифаи мо қабулу реклама кардан, аз шумо интихобу харидорӣ кардан. баъдан хонаҳо боша метавонем равон карда мо навор мекунем, баъри харидорӣ пешниҳод мекунем. дӯстон ватсап мо барои қабули реклама дар рӯи экрани шумо. хулоса ки чӣ саволҳое ҳастаи дар ватсап мо нависонда метавонем. дӯстон